сармураббии тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон Ҳаким Фузайлов баъди бохт дар бозии даври охирини марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2019 дар гурӯҳи F ба тими миллии Филиппин бо ҳисоби 1-2 ва маҳрум шудан аз ҳаққи ширкат дар қисми ниҳоии мусобиқа аз мухлисони даста узрхоҳӣ намуда аз вазифааш истеъфо дод. Дар ин бора сомонаи расмии Федератсиони футболи Тоҷикистон хабар додааст. қабл аз ҳама ман мехостам аз ҳамаи мухлисони мунтахаби Тоҷикистон ки дастаро дар тамоми ҷараёни мусобиқаи интихобӣ дастгирӣ намуданд узр пурсам. мутаассифона натиҷа ғайриқаноатбахш аст. мо натавонистем ки ба қисми ниҳоии мусобиқа роҳ ёбем. ман тамоми масъулиятро барои натиҷаи манфӣ ба зиммаи худ мегирам ва аз вазифаам истеъфо медиҳам, изҳор кардааст Ҳаким Фузайлов баъди бозӣ бо мунтахаби Филиппин. сармураббӣ аз раҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати муайян намудани шароит барои кор ва омодагӣ ба мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2019 изҳори сипос намуда гуфтааст дар он замоне ки ман сарвари дастаи мунтахаб будам ҳамаи шартҳо ҷамъомадҳои хориҷӣ бозиҳои дӯстона иҷро шуданд. ҳама ба дараҷаи олӣ буд. ташаккур барои ҳамкорӣ ба Федератсияи футболи Тоҷикистон ва бори дигар аз ҳамаи мухлисон маъзарат мехоҳам ки интизории онҳоро ба ҷо оварда натавонистам. хеле мутаассифам ки ман вазифаи гузошташударо иҷро карда натавонистам. Ҳаким Фузайлов дар идома гуфтааст аз аҳли ҷомеъ хоҳиш дорам таваҷҷӯҳро ба бозигарон сахтравона накунанд, барои хатоҳо сармураббиро сарзаниш намоянд. чунин меҳисобам ки мунтахаби Тоҷикистон барои ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё баромадан арзанда буд, вале ин тавр нашуд. ба мо як ғалаба нарасид. ба мунтахаби Тоҷикистон дар сикли оянда комёбиҳо орзу мекунам. ба раҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон низ ки барои рушди футбол дар кишвар хеле корҳои зиёд мекунанд муваффақиятҳо орзу мондам. ёдовар мешавем бозии ҳалкунандаи даври шашуми марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2019 дар гурӯҳи F миёни тимҳои миллии Филиппин ва Тоҷикистон рӯзи сешанбе 27 март дар шаҳри Манила дар варзишгоҳи ба номи Хосе Ризал баргузор шуд. бояд гуфт ки барои ба қисми ниҳоии қаҳрамонии Осиё роҳ ёфтан дар ин бозӣ мизбононро натиҷаи мусовӣ ва меҳмононро танҳо пирӯзӣ қаноатманд мекард. нимаи аввали дидор бо ҳисоби мусовӣ ва бидуни гол хотима ёфт. дар нимаи дуввуми бозӣ мизбонон капитани меҳмонон Нуриддин Давроновро дар ҷаримагоҳи худ зада аз по афтонинданд. сардовар Ҷаред Ҷилет аз Австралия ҷаримаи 11 метрӣ таъин кард. тӯбро аз пеналти ҳимоятгар Аҳтам Назаров дар дақиқаи 64 ба ҳадаф расонд. баъди 10 дақиқа мизбонон ҳисобро баробар кардан. голи ҷавобиро Кевин Ингрессо бо зарбаи сар аз ҷаримагоҳи меҳмонон ба тури дарвоза зад. дар замони изофии таъин намудаи сардовар ҳангоми ҳуҷуми мизбонон Аҳтам Назаров дар ҷаримагоҳи дастааш қоидаи бозиро вайрон кард. голи дуввум ва ҳалкунандаро Филип Ҷеймс Янгҳазбанд дар дақиқаи 90 аз пеналти ба нишон расонд. вале як дақиқа қабл аз анҷоми замони изофии дидор ҳодисае рух дод ки таби тамошогаронро хира намуд. футболбозони ҳарду даста дар майдон занозанӣ карданд. сардовар ду ташаббускори ин ҳодисаи нохуш Фатулло Фатуллоев ва Денис Вилянуеваро бо нишон додани корти сурх аз майдон хориҷ намуд. ба ин тартиб мунтахаби Филиппин ки яке аз кӯҳансолтарин дастаҳои мунтахаби Осиё ба шумор меравад бо 12 имтиёз дар ҷадвали гурӯҳи F мақоми аввалро касб намуд. дастаи Яман бо 10 имтиёз ҷои дуввумро арзони худ кард. ҳарду даста Филиппин ва Яман барои аввалин бор ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2019 роҳ хат гирифтанд, вале мунтахаби Тоҷикистон ки бо 7 имтиёз ҷои севум ва тими Непал ки бо 2 имтиёз дар зинаи охирин чорум ҷойгир шуд, аз ҳаққи ширкат дар қисми ниҳоии қаҳрамонии Осиёи 2019 маҳрум гаштанд. зимнан дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар таърихи худ ягон бор ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё роҳ наёфтааст.